салом алейкум бародаро, тамошобинони канали бобоҷон медиа. Дута духтарча дорам, аз шаварам ҷудо шидагем. Духтари калоним зелени чашмош паст шидаге, айдор намебинам. То чанде духтур мебарам, шаҳр духтуро меган зелени чашмош баландтар шидистай, пасттар шидистай. Ҳамин духтар ма бояд личи накунам. Имсол духтарам мактаб меравад. Дар хонаи модарам хай одамое ки шаварашон ҷудо шидаге, хай медоранд ки хонаи модар мушкили зиндагиашонро ба зур мебаранд. Очам давлени дора соз неста, як зандагӣ мекунам, ҳамо мехӯрем, як ҷо кор мекунам. Ойликам ба личини духтарам намераса, ба мехӯрокашам намераса, ба зур либос мехарам ша. Рӯзе меша духтарам касал меша, кор рафта наметонам. Хай зиндагӣ, хай шукрона мекунем ҳами қашам. Як суман пула ёзи 10 суман пула даи чиз. Хай аз барои Аллоҳ ягонта чӣ бо ёрдам кунӣ ба ман, ҳами духтар ма личи накунам. Салом алейкум. Качана ба ман ёрдам ҷе, ман чишмама личи накунам. Хушрӯ намебинам бе. Апаҷону, акаҷону, илтимос дар комментария ҳарчи нанависед апаҷону. Худои рӯзаиш кара нишоната. Ай дастон кӯмак меояд ёрдам кунед, ман ҳамин духтар ма личи накунам.